بچه‌ها خطا میکنن وقتی بران هم خیلی نمیو میتن بران مرا یک قوه میتا که من با غیرت باشم نوی که امسی با خچه او تکست های خوب منایسد سخت های صغیره شون امسی ایلوبای سیتواسیا میتونه برامده مسئولیت کدگیان که بیام خیلی خیب میکنیم کاش که هر روز زنگ میزدم. سلام دوستان، اگر شما از ریختن موی سر اذیت میکشید یا اینکه ریشتون رو قبض کردن میخواهید، در بدن شما سفید شوی پوست به نظر میرسد یا اینکه خود را فربه یا خراب کردن میخواهید و از بوی بدن خلاص شدنی هستید، پس به شما گیاهای طبیعی اساف سودا کمک میکند. دستافکا به مسکو و دیگر شهرهای روسیه. رقم ها در زیر نوار و روی اکران. سلام علیکم کردالی. و علیکم السلام. چخیلی که سلامتی خوبه؟ رحمت خوب برات. تای نسترنیات معلومه که همه تینگه. انشالله. ایگزار همه وقت تینگ باشه که کانال تو را دیدیم با نام شکارچی. بهترین خرسان شدیم که مقصد کانال شخصی ختم کردن تریکاتو ندیدیم. چخیلی میدونم که دلیر پیش ما بسیار داشتین هر خیل برنامه مقصد برای کانال فقط برنامه ترک میکنیم که برنامه تون هم سر میکنیم. اولا سلام علیکم مدامایی که اینی حال همی ویدیو را تماشا دارم نشد کانال چی گفتنیم اول ازار احمد میگم با همی آدمایی که این برنامه را وزی کردستن توقی تیوی که با دستگیری همی و ما همی کانال هوی کردیم توقی تیوی و آدمایی که در همین کانال توقی تیوی کار میکنن هم از ازار احمد با دلنی رحمت لاند ماستر ده که بسیار بگیم قوای میتا که ما همی کانال ساختیم با امروی این بچه ها کانال ده حضیرش ده فقط تریک پارتوفته استیم همی تریک های نو با صفت حضیرش ده فقط همی چیزای در آینده پلان پرویکت ها بسیار و ازار احمد میگم آدمایی را که باوری کردن уже ده تریک پارتوفتگیم کانال ده уже زیاده 900 تا подписчикай و просмотром нормальный رفته است همتون ده زینده باشه که ما سبب میتیم که برنامه تون سر کنید چون که آدما که همین خیلی چیز سویسا که ویدیو را بسیارتر طلب میکنن توی هر برنامه را نگاه میکنم برنامه داشتیم با نام برای چی باش کارچی به نهایت خوب بود اگر امکانات باشه اون رو سر کنید خوب میشه حداقل در یک هفته یک دونه راست که وای برای چی باش کارچی گیم که وقتی که قطعی رپارتال قطعی دادی خدا کار میکردیم اما همین تو بود یک چند سال پیش بود اگر او را بستنوید کنیم خوب میشود در کانال خودمون مثال پیشنهاد کنیم باید خوب میشود و حرکت میکنیم که سر کنیم اون چیزا کمتر دیگه وقت در کاره کمتر подписчикам активнитар шаванд бисёртар шаванд чтобы видео ра бо сифаттар кунем ҳам барнома кунем ҳам трек ҳам клип ҳамаша як ҷоя ҳозир интизорӣ кашидастем ки камтар активнитар шавад акай дале чихеле мо медонем дар реп шумо хеле сол шуд мақсад ҳастен неки намедонем чанд сол шумо дар ҳамин соҳаи репен юбилей 10 сол 10 сол шуда дар хезе аввод шумо чӣ хел омода метавонед камакак як кӯтоҳ карда шарҳ диҳед дар хезе авлод не хидзона да хидзона масал тоистами хезе нав сар карда будем соли охирои 2010 буд гдета 2010 буд мо хидмония студия карда будем подвал рекордза ва хидзонам нав сар кардеста будана уже студия хичона доштан хидзона буд тамом дига ягон чи набуд ва уҷада ин даст барон ҷазир буд ҳамин се нафар основатели ки ҳамин хидзона ҳамво кардагиан сохтагиан се нафара номша албатта фикр кардагӣ ҷазира ва гарени габзан барона албатта ҳама медонад ҳамон вақт баъд
мо уже подвал рекорд бояд маҳкам мекардем ва аппаратураро бояд дар хидзона мефурӯхтем. Ами хеле шид ки аппаратураро фурӯхтанда туғрӣ нагирифта байни якдигар. Ҳамҷа баъд оста автомат шида шинос шидема, маҳората дидан. Ҷара студияро маҳкам кардема дар студияи хидзона. Ҳамчун сводкаи трекошона ва записшона ҳамаш дар калаи аввал ҷазир буд, баъд дар калаи мазар. Мисол записи сводкаша ма мекардема садон ҷазир. Каса сводка запис мекардем, ами хел дар хидзона даромадем. Баъд мақсад хезе аввал шуд одамо бисёр шудам хелам? И вақти уже одамо бисёр шид, клан шид, уже ай чанд группа мешава ку. Вақти ай райдершона ва ай неопробдан ай дигар гурӯҳо уже одаморо ҷамъ кардем. Уже клан шид, хезе клан. Баъд я пешниҳоди хуб шид ай тарафи Карлеон ки мо мисол беғарзи ре бо дӯстии хуб доштем қатъи ҳама ами одамои клан будагӣ авлод. Ва Карлеон гуфт ки биё амира клан не авлод мекунем, хезе авлод. Баъд хезе авлод шид. Ами хел рафтан гирифт га одаморо чанд одаме ки гирифтем уже хезе авлод шид. ба ҷои клан мо авлода хуш кардем, ам хел хезе авлод шид. Агар мехоҳед дар шодтон 30 сомон кор кунед, дар ссилкаи зери видео буда медурем, регистратсия мекунем, записи экрана карда дар ҳамин рақамҳо равон мекунем. Ай худат боварӣ дорӣ беҳтарин шансҳоро барои ту паримаш метиҳад. Фаҳмо ака, вақтои охир акаи далер ай тарафи бигем хезе авлод ба номи хезе авлод асад навигарӣ нашид, хомӯшӣ шид ва оҳиста оҳиста як проект биромад бо номи хезе 2020. ва чӣ хеле мо акаи азиз пурсон шудем, акаи азиз гуфтанд ки мақсад шумо дар пешниҳод кардан шумо рад кардем. Сабаб дар чӣ буд ака? 100% дурусте. Азиза вақти ғарибида буд, хай интизорӣ кашидем ки биёя ягон план кунем ва омад азиз Карлеон, яъне омад проектҳое ки чӣ хеле киёзӣ мебинем хезе 2020 ами проектҳо азизда бисёртар маъқул шид, чем проектҳое ки мо пешниҳодш кардем. ҳамин сабаб маро даъват карданд ки хезе 2020 биё пеш барем. Ам хеле корое ки ин проектҳое ки ҳозир кардестан реп дар любое ҷо ина бо батл исусам хеле проектҳои намешед ки хезе 2020 нагина, просто хезе авлод просто ранг пешина. Ака и проекте ки набо проекте ки кадан ира хезе 2020 кадан. И ами соли 2020 бояд як сол ами проектҳошона пеш баранд, чӣ хел мешава. Бо 2021 шид бо мумкин ягон проекти дига шава. Ҳозираш да амира кардан ва даъват кардан ақатан да гуфтанд ки ам хеле проектҳо ҳастай ва мада туғрӣ нагирифт, мада маъқул нашид ростига проектҳошон. Ман намегум безебай зурай. Ай дастшон мия созай, ам просмотр, ам корошон хубай. Не ки ака намедонам мисол гуфти русо внутрени мири мада туғрӣ намегира ки мисол ма да любой ҷо барам ре бихонам. Мумкин ай син сол боша ё ки ягон чиз дига намедонам. Гуфтам не бародаро, хай и проекти шумо да ма хуш намешам, мақсад ма бо ягон фикри дига мекунам. Фаҳмо ака, мақсад ҷои пинҳониш нест. Аллакай Шахер дар як барнома карда будем дар канал. Як бор дигар раҳмат ба Шаҳрёр. Дар ҳамон вақти суҳбат кардан Шахер ба кала гирифтор шуд Карлеон трек тайёр карда дис китайский капитан. ва вақте барномаи ноза нигоҳ кардем, репортал вақте мерава мақсад хезе 2020 дар уҷа чанд бор шояд мо хато фаҳмида бошем ва шояд дуруст фаҳмидагем. Якчанд маротиба намёк кай дар баром ва лонлиам вақте ки дар Сиван визов метия акад гуфта чӣ хеле мо медонем акаи ҳозир баронад. Мақсад ҳамин чиз дар назари шумо чӣ хеле агар ки мо дуруст фаҳмида бошем дар барон боша, сабаб дар чие ки хезе 2020 дар барон намёк метиҳем?
хак бия шумо раҳоз якаҷон ихем ва хитона дар кадом нуқтагире на багем на авлод медиа на хезе биспис хезе масалан сабаб дар чи якаҷон хак намедонам отношениёи мумкин шахсӣ воқат ягон гап чап шидагӣ боша ки ҳам хеле чизо кардан ма рости гап наметавонам ягон таъворози прав неправ баровардан комментировать кардан наметавонам барое ки мумкин чизое боша ки ман надонам мумкин ози ма бигӯм ки ҳам бачаҳо хато мекунанд вақти баронам хеле намёкҳо метаҳанд не ки бо мумкин сабабое боша ки ман надонаму ӯ хато накунад ҳамин ҳисоб ман намедонам байни ӯ чӣ гапае барое ки ман интересам намекунам фаҳмо отношенияи шумо чӣ хеле хати барон хати барон отношенияи мо хубае бародар барои чӣ барое ки агарчи ман барона дер мебинам мумкин як моҳда як бор бинамш мумкин як моҳда ду бор бинамш не ки вақти ман хати баронам барон мара як қуввае метаҳад ки ман бағайрат бошам и беҳтарин чизае ба фикри ман намедонам барои чӣ ами мебинам мисол ман қатъиам оям ман хидма ба қувват ҳис мекунам мотиватсия метаҳад чӣ хеле ки қатъи лендам мисол ленд қатъиам боша ман хидма ба қувват ҳис мекунам барон қатъиам ами хел беҳад хидма ба қувват ҳис мекунам вақти қатъиам оям ӯ мисол ягон чи аю ман талаб намекунам мисол ягон чи просто нами қатъиам бошам намедонам барои чӣ хидма хеле ба қувват ҳис мекунам лен гуфта як савол дар ёдам омад мақсад чӣ хеле мо медонем як трек хонда буде реп революция шояд ба калан нагирад дар онҷо элна як намёк дода ки официал намегирам мехирам дар дистер агар ба калан нагирад ма мегӯм ки элна гуфтаги не ба калан мегирам чи ба чизе ки кадагим ба калан мегирам груба гаваря рафт омаду корбори нигера қатъи ғамзада бигем лен ва элон ҳамкорӣ кардетан амира шумо чӣ хел мебинед аввал нашоти ҳамун дис мегем чтоб одамое ки яке гӯш кардаги нестанд мисол ҳамро бифаҳмонем вай айтим ҳамун чени хидзона қатъи айтим меҷангид мисол 3 та 4 та ҳама темаи хидаш хондан ҳамашда мисол дис прямои мода буд ва ман ҳамун айтим да гуфтам ки ман шумо да як та трек пешниҳод мекунам ки ҳами ба ҷавоби шумоа дига темаро ҳам қатъи мекушам гуфтам ман худам қад дис кардана нағз намебинам не ки якта шумо да ответ метам ва состав кардем мисол райдера гирифтам карлеона барона ба худам ҳамунҷа охири куплета мегӯм ки официал на хита мехирам да десерт ва албатта элен да буд намёк барое ки текстои ҳамун айтима мисол чанд нафаре ки ҳама каса дис мекардан 90% элен текст менавист ман ин чиза медонистам мисол ана ки нашуд дар отношении нигер ғамзада мегӯ иҷа нигер ғамзада нестай иҷа да ҳамкори меҳроҷ ва сайдакбара иҷа ҳамкори меҳроҷ ва сайдакбара аке ҳамчу личност агар бигирем мисол ман реп да намё ки гуфтам ки исуса агар личност бигирем беҳтарин одамай сайдакбар элон беҳтарин яке беҳтарин шахсиятое ки реп берунаи реп бисёр одами хубай одамгариш да вообще даст боло кардагиам ва ҳамун пешаи дис биромадан ман бо даже гуфтагиш будам ки ҳам хеле меброя интизори мақсад интизор шава хафа наша барое ки ҳам хеле меброя да мақсад отношения ҳамкорӣ гуфтӣ ман фаҳмидам ландмастер қатъи элен ҳамкорӣ кардеста и бисёр як чизи як проектҳои хубае ки мисол элон ба ленда пешниҳод мекунад ҳамкорӣ мекунанд мақсад натиҷаша дидаистам ки бисёр хуб биромадеста ҳамин чизо ягон чизи безебша ман надидам то ҳамиқа вақта қатъи райдер мисол чӣ хеле мо медонем дар шаҳри кулоб зиндагӣ мекунад сол чанд қапас дар вай мешин дар алоқа мешин охирон бор кай гап задагӣ будем охирон бор қатъи райдер значит пешаи
ғарибӣ рафтанам як рӯз пешаи Россия рафтанам ба ёдам ҳастае ки вохӯрдагӣ будем ва баъди ай Россия омадан ай ғарибӣ омадан як бор дидагимаш омадагӣ буд ҳаминҷа дидагиш будам хеле шид мумкин моҳ сол не мумкин қарибе ки сол шидагия алоқада нестем не да навис не да алоқа вообще алоқада нестем. фаҳмо акаҷон дар интернет боз бигем ҳама ҷо ҳами ҳайюҳуи нави KMC рафтестай оиди батл бо ҷонон ва 6-1 мисол ҳами чиз мешидане ё ин ки бо намешавад мисол ба фикри шумо да 6-1 мегӯ бисёриҳо ҳайрон мешаванд ки мегӯянд намешавад батл тоист ба фикри шумо нашоти ҷонон аввал гап занем қатъи нави KMC қадами ба фикрам безеб мондам ҷада неправилно қабул накунанд худашо мухлисош хато кардан беҳад кори безеба мисол и чиз вообще шидагӣ набуд дар репи тоҷики духта қатъи бача батл куна ҳамаи плюсҳо албатта тарафи ҷонон мешаванд барое ки ҷонон любой гап бигӯяд уже одама хандаш мегирад чунки мисол духтае мисол қатъи бача батл кеста плюсҳо фақат тарафи ҷонон хайп ҳама тарафи ҷонон ба фикрам ки нави KMC ҳамиҷа майли хайпҳо маладес ман намегӯм ки нави KMC вай да бой мета вай нави KMC ба хичаю текстҳои хуб менависад сахтаи сағира не ки қатъи духта ба фикрам ки нодурустай намедонам ман зидди ҳамин чиз будам аки яйма заисид намекунад мисол зид будани ман чӣ дар кораёда дахай ҳамин қадр карочи плюс ҳама тарафи ҷононай ҷононам ба фикрам ки метавонад текст нависта барое ки ада баромадо шадидагӣ будем қатъи нозам во қатъи финалда будан дидам ки метавонад нависта ва худаш менависа нашоти 6-1 шам хатое ба фикри ман мисол бо мегӯм ки ба фикри ман ҳайҷа мумкин ҷа бисёриҳо розӣ набошанд барое ки 6-1 мақсад сар чихе бугум ози мухлисои шон да сахт нарасад сарша ба сари шон намона шон MC ай любой ситуатсия метавона биромада ана ози навик дая ситуатсия ки ай ӯ ситуатсия биромада наметавона чихеле ки шон меброя хай намедонам муваффақиятш гуфта метавонам тамом не ки мисолу 6 нафаре ки ҳастай во ҳамаш батлеран во ҳамаш нормалниан нормалниам боланд слишком сахтан опити батлам доран опити репам доран нави кам опит доран ки 6-1 дане мисол як савол дига тимакайдале и безебай тоист нави KMC хато кард ки қатъи ҷонон батл биромад ва ба мненияи шумо 6-1 хато кардан то шумо нави ка қабул кардан ё ин ки не ё ба фикри шумо 5 кас мебура меиста шахер тоқа мехона барое ки 5 нафар як касира бисуфтод шахер не ҳамин савол да ман як хел дига ҷавоб метавам нашоти хатогӣ ӯо гап намезанам барое ки ӯо бисёриан ӯо правилни решенияро хичон медонанд агар мабодо ҳамин коршон хайп бошаву ба маслиҳат боша агар тошто маслиҳат кардагиан ки биёам хеле хайп мекунем нави қатъи маслиҳат карда боша агар мабодо ҳамин чизам агар хайп бошава ҳамин батл нашава ман дига ягонтай ӯро ҳурмат намекунам барое ки иқа одаморо мисол иқа мухлиса ҳамаша диққатошона ҷалб мекунанд охир давад хайп мешава мисол намекунанд батла барои ҳамун ман тоист дили шуморо камкам мерава ки мумкин нави қатъи хеле бис маслиҳат карда боша ки биё байни мардум ҳайвоӣ кунем точно намедонам барое ки не қатъи ё шаяд озият нашенидорам не қатъи ёш намедонам ки ҳамин чиз дар ҳақиқат мисол ба маслиҳата ё ки бемаслиҳат барои ҳамун агар мабодо агар ҳамин хайп боша ранги ҳамун мисол корои Шаҳбоз Шон MC дига ман намедонам вора чӣ бугӯм мухлисо хичон чӣ кунанд хулоса биброранд ман дига намедонам
фаҳмо акай далер не ки агар ки маслиҳат боша дар барномаи барои чӣ бо шикорчитон ҳатман бикунӣ оидия. дар барномаи барои чӣ бо шикорчӣ як гапҳоишон мегӯм ки охир дар як гапи дига гуфтаниям нашоти ҳами ғарибо барое ки худам ғарибӣ да будам яда гап дар дил ман мехоҳам ки бугум ҳами ғарибода бисёриёш ҳастанд ки ин кора мекунанд ки бо бисёриёш ҳастанд ки намекунанд ҳамин кора барое ки худам дар ғарибӣ будам мисол бисёриёша дидам да кадоме ки аз сарҳад берун айни важна дар Федератсияи Русия ё ки дигар давлатҳои Европа Америка ки ҷое ки набошен як хоҳиш дорам ки ҳами падару модарда тез занг бизанен чунки вақте мебинӣ ки дар чӣ ҳолатан ҳамино вақте аз ғарибӣ бармегардиву мебинӣ баъд мегӯӣ ки кошки ҳар рӯз занг мезадам мисол смотря ситуатсияда агар вақт боша ҳар рӯз занг бизанен агар вақт набоша ақаллан як ҳафтада як бор ду бор занг бизанен ва аз ҳолшон хабардор шем намиқа гап дорум бародар. Рост мегӯӣ баъзан ҳолатҳое мешавад ки мо ёшем ва ахмақӣ мекунем бисёр одамои қадрдонмона қадр намекунем. ҳазор раҳмат акай далер зинда ва саломат бошед. Зинда бошед ҳамада ҳазор раҳмат кадоми ин видеоро асобина то охирша тамошо кард. ҳазор раҳмат акай далер миннатдорем ки даъвати моро рад накардем қабул кардем иштирок кардем. дар коротон муваффақият вақтҳо охир мебинем трекҳои бениҳоят хуб пешниҳод кардастем насиб ки аудиториятона дар як муддати кӯтоҳ ҷамъ мекунем иншоаллоҳ. тамошобинони муҳтарам канали акаи далер дар описани мондагиай ва дар поиск метавонед шикорчӣ нависонед ба ҳарфҳои гем тоҷикӣ мебурорам ва кулулае ки дар параи акаи далер дестен каналашона метавонед даромада подписатсия кунед. ҳазор раҳмат акаҷон зинда ва саломат.